ассалому алайкум тамошобинони азиз, созе назен саломати хубай назди апаё бида омадагим боз ҳам распродажа сар додагиян. Ҳозир ба шумода ҳам новинкошона нишон метим, ҳам распродажаҳора. Ассалом созе апаё бида ина нигоҳ кунед чӣ хел куртакҳои фасон омадай гилои ипек, паплинои гилои ипек. Ё чанд сом будиян? 180 сомон. Ҷои апаё бидара ба фикрам ҳама медона. Бо ба ҳар ҳол ма шумода як бори дигар такрор мекунам. Бозори Корвон, тарафи Тилло бозор, 13 дарвоза, 8 қатор. Марҳамат, ира бинед чӣ хел хушрӯ. Чанда як бори дигар? 180 сомон. Стойка варадник бисёриё стойка варадник ҳозир пурстестиян. Марҳамат, бинед апаё бида аллакай фикри шуморо кардай овардаган. Анамхе модели новинка стойка варадник 180 сомонӣ. Мана бинед чӣ хел гулош хушрӯ. На паплинай гули ипек дора. Нархи беҳтарин. Ассалому алайкум апо хоҳарони азиз. Чун ҳар вақта ман ҳар яки шуморо ба кор даъват мекунам. Ман зани хонашин ҳастам, соҳиби 3 фарзанд. Зиёда аз 10,000 сомон аз компанияи Фабелик ман ҳар 21 рӯз маош мегирам. Ҳар яки шумоам ҳамчунин ман ба кор даъват мекунам. Барои дар ин компания кор кардан ба шумо маълумоти оли лозим намешавад. Ба коча баромада ягон чӣ фурӯхта гаштан ҳам дар кор нест. Шумо аз хона набаромада бо тариқи телефон метавонед ки соҳиби кори беҳтарин шуда ҳар 21 рӯз маошҳои хуб ба даст оред. Мо ҳаракат мекунем ки ба осонӣ шумо ба кора ёд диҳем. Ягон ҷои қиниш нест занҳои азиз, ягон ҷои тарсу ваҳмаш нест. Шумо метавонед ки ҳар 21 рӯз маошҳои хуб ба даст оред аз ҳамин компания. Ба худ бовар кунед ва омӯзишҳои мо ҳамаш бепул аст, номнавис шуданаш ҳам бепул аст. Барои ҳамин метавонед ки ба ватсапи ман нависетон. Ман ба шумо ҳамаи маълумотҳои равон мекунам ва ба шумо ҳамкориро оғоз мекунам. Ина духтарако нигоҳ кунед чӣ хел новинкаҳои фасон омада. И двойкая ина 300 сомон двойкая духтаро фасониша бинен ҳамроҳи курташ. ина то 60 размер ҳастай. Куртаву абая 300 сомон. Беҳтарин нарх. Пашифи Дубай тобистонай духтаро. Ина сангчадор. Диден бои кори дастӣ доштай духтаро. Хулас биёен ай пеш бо як бор хитон тамошо кунен. Размеро ҳаст. Беҳтарин модел. Ина иҷада бо куртаи ҷудогона дорад. И моделаш иш боша 380 сомон. Ана баъде не корои дастира бинен 350 сомон то 60 размер аст. Оз дигар асветкошам нишон метам. То 60 размер ҳаст духтарако. Марҳамат, ози ма корои дастира ай пеш нишон метам. Духтаро бинен чӣ хушрӯ кардагиай. Стилиш аҷоиботай, размерош беҳтаринан. Мана нигоҳ кунед. Пасу пеши курта ҳамаш кори дастӣ дора. Беҳтарин расветко ҳаст. Гирбишинай падкладор. Беҳад хушрӯ метова. Ай пеш як бор биёен хитон духтаро бинен. Ҳозир расветкоша нишон тема. Ина бинен ҳами корои дастӣ чӣ қадar расветкои хушрӯ дора духтарако. Марҳамат. Ина нигоҳ кунед. Сиёҳ, сафед, зард, бирюзовый, салатви. Бинед чӣ қадar расветкои фасон. Ҳамаи ҳамин 350 сомон. Куртаҳои туйпӯшак, итпӯшак ай пеш идай духтарако. ҳатман пеши апаё бида биёем. Ана баъд ана и куртаҳо ҳамаш 100 сомон шида. Распродажо. ина ин куртаҳо чӣ куртае ки дариҷа ҳаст 100 сомон шидагиай. Марҳамат, пеши апаё бида биёен. ай пеш бо хитон бинен духтарако. интихоби хеле зиёд. нархҳои дастрас. ина 100 сомон. Якта ба якта ози ма шумода нишон метам то қадри имкона, барои ки боршон бисёр ай ҳамашам намеша нишон дода. диден ина 100 сомон. кадомеша ки мегирен 100 сомон. Мана ира бинен чӣ хел хушрӯая. 100 сомон. Ҳамаш 100 сомонӣ шидана. Ана ми распродажаҳошон ҳамаш 100 сомонияй духтарако. успед кунен. Марҳамат, барои савдо мегирен, барои хитон мегирен. ҳатман биёен. ҳам паплин будай, ҳам шолк. иҷада ҳархелаай. ҳархела модела. ина марҳамат, сатсима курта дар кор боша. ҳатман пеши апаё бида биёен. ирам 100 сомон кардеда. диден украшени дороям ҳамашам 100 сомонӣ шид. Марҳамат, апаё бида шуморо интизорай. як бор дигар такрор мекунем. бозори Корвон, тарафи Тилло бозор, 13 дарвоза, 8 қатор. Пеши апаё бида. Ина тиграм ам хе хушрӯа 100 сомон.
марҳамат духтарако дер накунен успед кунен ина 100 сомонӣ харидорӣ кунен я минутак истистед ина нигоҳ кунен духтарако диден 100 сомон и платьёям ҳамихе 100 сомон иҷара бинен охи чихе бисёрай ҳамаша барои шумо 100 сомонӣ кардагиян то успед кардантона духтарако биёен ишам 100 сомона инора бинен спорт стилай расветкои фасон дора мана 100 сомон и аксия чанд рӯзаяй то тамом шиданаш духтарако ҳамино 100 сомониян ана бори нав мебиёяд як ду рӯзада бори нав мераса барои авай духтарако чизе ки мебинен 100 сомон на марҳамат аллакай одамо гирифтестиян успед кунен духтарако кадомеша ки мегирен 100 сомониян марҳамат ина диден аксияи нав кадомеша ки мегирен 100 сомон духтарако ина нигоҳ кунен одам бисёрай навор гирифтан камакак мушкилтар шидагиай духтарако фаҳмен бо ай пеши худтон биёен мана нигоҳ кунен ҳамаями 100 сомонӣ шидагиай духтарако хулас тамошобинони азиз назди апаё бида биёен куртои 100 сума куртои навинка шуморо интизорай ози бошама шумода бо кардиган нишон метиҳем аз кардиганоям интихоб кунен духтарако ина миёрам ҳамаша 100 сомонӣ кардагиян ҳози кушодан борошон ҳамаш распродажҳо ҳамаш 100 сомоноҳо ҳамаш бори пачкае диден аллакай гирифтаистиян ина диден духтарако мо натонистем ҳамаша навор кунем ина иҷада баъд кардиганои 150 сомонам астай ду тарафа 150 сомон марҳамат духтарако кардиганора бинед ина мино ҳамаш моделои навинка омадай марҳамат беҳад хушрӯчат дар тобистон ба азур мепӯшен тобистонай ира болопӯш баринам мепӯшен кирта баринам метонен ки пӯшен 250 сомон бори нав бинени қа хушрӯай ина ҳамаш навинка 250 сомон мана ира светкашам хушрӯа мана аҷоиб ира светкашам фасон ира бинен чихе хушрӯ кардагиай ягон ҷо рафтанда модели беҳад фасонай ино ҳамаш пашрифи дубае духтарако аму абайҳои дубайске ки 800-900 сомонай копиёи амуай мана марҳамат 250 сомон дар ҷои апаё бида иҷада бо кардиган бисёрай болопӯш бисёрай то охири навора тамошо кунен боварӣ дорум махултон мешава мана ира бинен бо чихе фасонакай ишам ҳами хел духтарако 200 сомона ишам ҳамчун болопӯш ҳамчун кирта мепӯшен ира бинен паплини белмандояй духтарако ба ҳазур мепӯшен баъд фурнитураша бинен чихе хушрӯ качественияй ҳамаш беҳтарин расветко ин модело 200 сомония ина ин моделош 200 сомон марҳамат чӣ тавре гуфтум кардиган боринам мепӯшен болопӯш барин кирта баринам мешава ки хиша тоқа пӯшен бинен чихе расветкош фасон размерош чихелай аз 44 то 58 размер ҳаст духтаро ба ҳазур размеротонам меёбен марҳамат биёен апаё бида шумо данамқа кардиганои хушро бардай и чандай сиёҳо анай расветкоша бинен духтаро сабзи талхабар кирпичный розовый то ин ки ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен диден фасони хушрӯ нархшон як бори дигар 200 сомон диден иқайнамино хушрӯе ҳастанд духтаро ай пеш кардигано ва ё болопӯшора мепурсен ина марҳамат ира бинен сабука кам чанд сомонино 160 сомонам қа хушрӯча ай пеш марҳамат биёен ай пеш бо худтон бинен ина аз болои киртаи паплин ба ҳазур дар тобистон мепӯшен сабуки турияй духтарако гарм намешавен 160 сомон размеро ҳамаш ҳастай ина диден ина е модели 250 сомай ипек диден бо и материалш ипек будай духтарако марҳамат 250 сомон кардигани навинка чӣ тавре гуфтум кирта баринам мешава пӯши
ана баъд инаи туриё ҳаст 200 сомон. аз ин расветка ҳастай 200 сомонӣ. бинен чӣ қадр расветкаҳои хушрӯ дорад. мана ҳам шифондоруш ҳастай, ҳам балхдоруш ҳастай. 200 сомон. болопӯшои новинка. ира бинен духтаро. чӣ тавре ки гуфтум ҳамаи ҳамино пашифои дубаяй. инами копияҳои абаяҳои дубаяй. марҳамат бо нархҳои дастрас метавонен ки харидорӣ кунен. ана бо иҷада болопӯшҳои новинка. анаи болопӯшоша бинен чӣ хел хушрӯ духтарако тигр мепурсен. марҳамат тигр баъд ана хеле сафед хичон пуштагиам бинен сафедаш чӣ хел хушрӯвай. мана 180 сомон кадомеша ки мегирен 180 сомон. аз болои курта фасон мебиёя. мана тигрошам аҷоиб хушрӯ. мана моделҳои фасон овардагая паёбида. биёен ай пеш бинен бо ҳамаш вариантҳои тобистона. мана иша бинен бо ишам хушрӯ. духтошон аҷоиба. як бор бо омаден хитон мебинен ина нигоҳ кунен ҳам сифаташ ҳам духтуш. марҳамат 180 сомон. касе ки болопӯш мекофт ҳатман пеши апаёбида биёен анамхе болопӯшои хушрӯра бо нархҳои дастрас харидорӣ кунен. чӣ тавре ки мебинен апаёбида тез тез шумода аксия эълон мекуна. борои новинка дора. ишам хушрӯ а духтаро. мана иша бинен бо иам модели новинка 180 сомонӣ. марҳамат кадом модели шумода дар корай. ина духтаро хоҳен иша гирен хоҳен дигар иша гирен. моделҳои фасони бад ҳамаш 180 сомон. мана интихобуш хеле зиёдай. глошон ҳамаш новинкаяй духтарако. мана бинен иҷада ҳам шифониш ҳастай ҳам бамбукиш аст. шифонуш хеле сабукакай. мана баъзеҳо лекин бамбукӣ мехоҳанд. ҳатман биёем бамбукҳошонам тобистона варианти тобистонаяй ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен. мана ин моделам хушрӯа евростил гулуш. марҳамат бисёриё мепурсанд. ҳатман биёен. ира ози нишон додем духтаро 300 сомона ҳамунай. мана киртаву абаяша бо дигар чикатиам метонен ба ҳазур пӯшен. кирташам ба забора истифода барен. и чандай хушрӯвай и паплини белмандо кати тайёр шудагиай духтарако. ирам ҳамчун болопӯш ва ҳамчун кирта метонен ки истифода барен. гароха бисёр мепурсен мелки гарош комадагиай. чанд сум будан 180 сомон. марҳамат размеро ҳамаш ҳаста. ина расветкоша бинен чӣ расветко доран озирашда бналичи. марҳамат ина бисёр сафед мепурсен. ина сафедчам ҳастай. то 60 размер дора. ина диден белмандо сабзшам ҳаст. бисёриё сабз мепурсанд. қарангои хушрӯ дораде. диден духтаро 180 сомон. ҳам расветкаш бисёрай ҳам размер дора ва ҳам беҳтарин моделай. марҳамат дар кортон бошад пеши апаёбида биёен. ҳамхе моделҳои хушрӯ барои шумо тайёр кардагианд. ина бинен глянцевый ипеке ки гуфтем духтарако. марҳамат ина моделиш дар манекен бинен сабукакай. аз ин чандта расветкай 200 сомон. мана ин модел 170 сомон шид. материалаш белмандо украшения дор. хулас бо омаден хутон мебинен интихоби хеле зиёд дора паёбида. дӯстони азиз бо ҳамин навори имрӯзаи мо ҷамъ бас мешава. боварӣ дорум писандтон омад. хайр саломат бошед. ина бо дастакоша бинен чӣ хел сангчои хушрӯ доштай. ана иш дигар модел диден духтаро. марҳамат ишам ҳама хели 180 сомон. размеро ҳамаш ҳаст озирашда. ба ҳазур омада размеротона интихоб кунен духтаро. хай хушрӯ и моделу. и чия материалаш? ҳа иам гули ипекай духтаро. турецкий стил омадай. и чанд сумай нархаш? 180 сомон. нигоҳ кунен иқа фасонак. мана ишам расветкаи фасон аҷоибот хушрӯ. мана стойка воротник. абая 180 сомон то 60 размер ҳастай. ози дарафти навор дигар расветкошам нишон метем.
ана ира бинен гили ипека бинен чихе хушру бромадай аҷоибот 180 180 сомон диден байлши меркай то 60 пуша размер ҳастай ба ҳазур биёен пеша паёбида ана гили ипека бинен ишам хушру 180 сомон мана духчам аҷоибот турецки стил духтага озира бинен духтаро пешакша чихе фасонакай хулас духтаро беҳтарин моделай 180 мана нархошам беҳтаринан и чанд смай мана ин моделам 180 сомон фақат апаёбида куртои беҳтарин бо нархи беҳтарин шумода пешниҳод мекунам марамат биёен ай пеш бо бинен хитон ира бинен чихе фасонак ишам ҳамин 180 мана 180 сомон то 58 размер ҳаст қахшруа иш и бори новинка и чанд пул 180 сомон ишам ана нигоҳ кунен то охири навора тамошо кунен 100 сомона киртаям ҳаст дар ҷоя паёбида бинен ба ина диде 220 сомона 180 сомон штагай стилиш аҷоиб фасонай мана марҳамат ҷоя паёбида биёен духтарако интихоби хеле зиёд мана 180 сомон шид куртои фасон чӣ тавре гуфтум то охири навора тамошо кунен куртои 100 сомонарам нишонтон метим мана то 60 размер будай ба ҳазур ина духтарако омада бинен инаи байш паплиниш итальянка гили ипек нархш чандай беҳтарин духтарако нархош 180 сомонӣ мана бинен ира бинен бо чихе хушручане мана аҷоибот ҳамаш размер доранд тамошо бино ана баъд медонен доставка дора паёбида ма рақамашонам мемонам дар рӯи экран марамат агар доставка дар кор бошад нависен доставка ҳамаи ҷо ҳастай боз як хабари дигар ки духтарако рӯзҳои наздик борои новинка боз ҳам зиёдтар мешава аз цехи хичон мана иша бинен ва духтаро ира бинен чихе хушру узоруш аҷоиб фасонай 150 сомон ҳози аз ин бо расветка будай расветкаоша нишон метем мана диден чихе хушруча 150 сомон то чандай размерош то 60 размер дора ба ҳазур размероша интихоб кунен мана ин моделам хушруа паплинак ина 150 сомон то 60 размер ҳастай ина глянцеви пекора мепурсан ана ин моделиш ҳаст сабукак 220 сомон да метиан бенигин ина бисёриё бенигин мехоҳанд марамад ана ин модел хушру мана пешакшам фасонай хичам аҷоиботай мана остинакош ина пешаки курта баъд ина расветкоша бинен чихе хушрувай кабуд сиёҳ ана талха барг бисёр вақт мепурсан ин рангора диден то 58 ин модел размер доштай ишам хушрувай моделам ичам пулай 200 сомона мана материалшо аз наздик нишонтим духтароко ира бинен чихе фасонак мана 200 сомон расветкои фасон дора размеро ҳамаш ҳаст 170 сомона ай стилам хушрува и белмандояй мана паплини белмандо кати тайёр шудагиай духтарако диден чихе хушру аҷоибот куртора ҳамаша акса кардагиян чӣ тавре ки гуфтум то охири навора тамошо кунен 100 сомона куртаям ҳастай болопушо омадаанд мана кардиганои тоза турецки 250 сомона 250 сомон кардиганои туркӣ ино сабукакан мисли ҳар вақта чӣ хеле гуфта будам дар тобистон мепӯшенша аз болои куртои паплин ба ҳазур мепӯшен духтаро ҳеҷ намешава мана 250 сомон ҳамаи расветкоҳо ҳаст качествош беҳтаринан туркӣ мана размеро то ҳамин 60 пуша ино туғрӣ мегиранд духтарако марамат кадом размере дар кораитона ҳатман биёен ҷоя паёбида размероша меёбен ами куртошон хушрувай арманский шол духтаро ҳамроҳи шарфошонай бинен чандта расветка ҳозир ҳамаша нишон метем
нархошон 120 сомон шудагиай. Ира бинен духтаро манекенда чиқар расветкои фасон дора. Ҳамаи ҳамин 120 сомони. Мана агар дар кор боша размерои инояма то ҳами 56-58 мешава. Ира бинен. Беҳадам фасонакай. Ҳам расветкоҳошон, ҳам стили духтагишон. Як бор дигар такрор мекунем. Арманский шовкати тайёр шудагиай. Ина ҳам маҳаки шарф дора. 120 сомон. Аксия шудагиай. 120 сомон. 8 расветка. Мана малинови, салатви, сиё, сафед билен чиқа хушрӯанаи расветкошай пеш. Ана баъдан инаи двойко бо ҳастан. Касоне ки пирсидан марҳамат двойко ҳаст. Рубашкай то зону дарозиша. Ё чанд шудагиан? 130 сомон ҳамроҳи брюкошонан. Мана бинен чихе хушрӯ. И қафошаям хеле розочка дора. Аз пеш рубашкаяй тигмадор. Ана бо я стили дига ҳастай. Ишам нишон метем. Ишам хушрӯ мегиранд. Ина ишам 130 сомонай. Бинен чихе хушрӯай материалош. Баъд стилшам фасонай. Нархаш беҳтарин духтарако 130 сомони. Мана. Ана духтарако, ана ино боз ҳам аксия шудан, кирта почаян 120 сомон. Марҳамат 120 сомон шудагиай двойка. Каседа дар корай биёен пеши апа ёбида. Ана михи двойкора бо нархи хуб харидорӣ кунен. Мана. Та охири навора тамошо кунен. Чӣ тавре ки гуфтум 100 сомонаҳо низ ҳастай. 100 сомонаҳорам нишонтон метем бинен.